Салом тамошобинони азиз, мо дар бораи Туркия дар видеои пешинамон маълумот дода будем. Дар бораи документ гирифтан як камтаре ҳамҷа маълумот дода будем, як 3 минут бори мо документа гирифта будем, нишон дода будем ки мақсад кимлик чия чихелай ҳамҷа камтарак маълумот дода будем. ҳозир бисёртар маълумот метем дар бораи кимлик, дар бораи кор. подписатсияро фаромӯш накунем, дастгириро фаромӯш накунем бародаро. рафтем. Кимлик и як паспорти чихеле ки химондаҳои паспорти тоҷикӣ пластикӣ ҳастай. Кимлик ба монанди ҳамон паспорта ки тӯли 3 моҳ бе ӯ бе кимлик ту метавонӣ ҳамчун турист дар Туркия зиндагӣ кунӣ тӯли 3 моҳ. баъди 3 моҳ вақте ки ту кимлика надошта бошӣ, мисол милисаҳошон меқапа ёки полисейскиёшон меқапа, ғамат метаванд. дар бораи кор маълумот дем. кор уҷа сезонияй бародаро. ай моҳи апрел сар шудагӣ то моҳи август, сентябр то ҳамин моҳора 7 моҳ, 6 моҳ, 7 моҳ корҳои сезонияй. бо аксарияти ҳамин кор дар ҳателоа ки мисол тӯли 7 моҳ кор мекунӣ, мисол тӯли 7 моҳ кор мекунӣ, то як сола документ мекунӣ, 7 моҳ мисол баъдаи 7 моҳ ту дига уже кор намеоӣ уҷа, ёки кор мековӣ, кор меоӣ, кори маъқулат намеоӣ, ёки дар пансионҳои ҳамуҷа истироҳат мекунӣ, ҳамун суми коркардагита мехӯрӣ, хоб мекунӣ. кимлика бародаро бигем фирмо ҳамуҷа фирма компаниё ширкатҳое ҳастае ки мисол ба ҳамин корҳо сара кор доранд. тара кор дар файрод мекунанд, фарқ надорад тай тоҷикистонӣ ёки ай ӯзбекистонӣ ёки ай қазоқистон, фарқ надорад кадом территорияи осиёи миёнаӣ ёки ай дигар территория. файродат мекунанд барои кимлика кардан айти $350 то $450, $500 талаб мекунанд. пешаки ту $100, $150 метишон, суми барои кор таъмин карданашона мегиранд, суми ки документҳои тра мекунанд. суми документҳои тра мекунанд, мақсад $150 дар ҳамун хучон медрояд, дар ҳамун компания медрояд сари як одаме. бо беғарзаю дар ФМС бигем ёки ФСБ бигем, хай ҳамири хела давҷа бо короче $180, $150 дига бо уҷа меспорӣ ки баъд тра документи ҳамун кимлик мекунанд. ӯ кимлик бигем намедонем дар куҷо регистратсия кардагай, вид на жительство надорад. вақте ки ту аз Туркия баромаданӣ мешавӣ, тра савол метаванд ки ту дар куҷо зиндагӣ мекунӣ, дар куҷо зиндагӣ мекардӣ. намегӯяд ки мисол ту ира кадай, просто мепурсад. ту намедонӣ, мисол аниқ надорӣ, маълумот надорӣ ки тра кимлика кардагӣ я на, намедонӣ куҷода кардагӣ.
ҳавоӣ кардиян, маълум нест куҷода кардиян. Ягон кас намедонад ки куҷода мисол ҷои видножительства шудагиян. Барои ҳамуқа ё ки депортатсият мекунанд, ё ки штрафат мебанданд. Штрафаш ай 600 лира то 1000 лира, ки хчан ҳамун қариб 70-80 то 100 доллар меғалта ҳозира шуда. бародаро, бисёртар ин корро дар пешниҳод мекунам дар Facebook, Instagram, дар Telegram ё ки дигар сайтҳода мисол пешниҳод мекунам. аксарияти бачаҳо уҷа рафтан мисол кор кардан. баъд як чизи дигара ба сами шумо бирасонем ки мисол вақти мераи ту уҷа ҳайта сум талаб мекунанд, мебинанд ки ту сум дорӣ, бо пешниҳоди хубтар мекунанд. Ба гуфтаи ӯ туда пешниҳоди хубтар мекунанд ки мақсад Европа рафтанӣ мешавад, мо виза тайёр кардан метавонем. мебинанд ки ту сум дорӣ, пешакӣ сумтан мегиранд, се коғаза документа даво мекунанд, ишонат метаҳанд, не ки ӯ ҳамаю фаршивия, аниқ неста. сумтан мегиранд бо беғарзаю ки ту иҷа документ кесай, Туркияда уже документ кардагӣ ё ки мекунӣ. бо беғарзаю мисол хайо плюси тра кордан мемонанд, то чена мисол кор мекунӣ, мега тичени 45 рӯз ё ки 50 рӯз мисол документ барои Европа рафтан виза тайёр мешавад. ин асос надорад, фаҳм мекунанд. дидам ман бачаҳоеро ки ҳамунҷа 150 доллар то 300 доллар документ кардиян, то ҳозирани дар ҳамун Туркия. ман худам тӯли 3 моҳ дар ҳамун Туркия гаштам, 3 моҳ 8 рӯз дар ҳамун Туркия гаштам. ҳамун бачаҳое ки бигем виза кардани буданд, виза кардам, даже мара ишон додам ба сообщение дар телефоношон омадия ки мисол визои шумо шидай, бо ҳамвора мисол просто дилгарм кардиян ки визаи шумо шидагия, мисол телефона ишон мета, нигоҳ мекунӣ, мегӯӣ чӣ хели визае, визаи кория ё ки визаи студентския, мисол ҳам хеле чизҳоа. чанд қапас телефон мекунам, мегӯяд ки туда хато шидагия, бояд ман туда визаи корӣ кунам, визаи рабочий мега кунам. ту ждат ки мега бои қайдия. ба ҳамо оста ту ждат мекунӣ, ба ҳамо сезон ки буд мешава, воқ чон мегрезан меравам. айму база, айму ҷое ки кор мекунам, аймуҷа мегрезан меравад. се одами даҳам Туркия даҳам база кор мекунад, ӯ фақат бигем документи нам, вали коғази нам чира Туркия ки медонанд, амбо тоғрӣ мекунанд. не ки ӯ одамое ки сум гирифтагиян, воқ чон мегрезан мераванд. дигар шумо ӯро юфта наметонед. барои ҳамин ҳамин видеои маро тамошо кунед, лайк монед, подписатсия мекунед, комментария мекунед, чиз мекунед, намекунед, хубтараш поделитсия кунед ба дигар бародарора, ҳамчун як видео намуна барои дигарора боша ки ком нияти Туркия рафтан дошта боша, хубтараш тамошо кунад, дар комментария мо бинависа, бо мо маълумотҳои бештар барои шумо дастрас мекунем, ба сами шумо мерасонем. салому алайкум. дастгириёро фаромӯш накунед бародаро.